ассалому алайкум бародарои ҷон, созен хубен, саломатитон хубай? моҳи шарифи рамазон муборак боша. Як бори дигар худованд сабртон бута ва гуфтаниям ки имрӯз 13 апрел соат 8:17 ба вақти Москва курси ҳамаи банкҳо бародарои ҷон бонки миллии Тоҷикистон $100 12.10, 1000 рубли 150 сомон, евро 13.56, бонки Эсхата $12.4, 1000 рубли 148 сомон, евро 13.35. аввалин бонки молиявӣ $12.10, 3000 рубли 139 сомон, евро 13.4. алифбонк $12.10, 3000 рубли 148 сомон, евро 13.15. спитаминбанк $12.35, 1000 рубли 148 сомон, евро 13.2. хумо $12.3, 1000 рубли 149 сомон, евро 13.2. бонки байналмилалии Тоҷикистон $12.10, 3000 рубли 125 сомон, евро 12.7. бонки байналмилалии Тоҷикистон $12.10, 3000 рубли 125 сомон, евро 12.7. Газкоммерцбанк $12.10, 3000 рубли 148 сомон, евро 13.45. коммерцбанк Тоҷикистон $12.10, 3000 рубл нишондодарӣ нест. бародарои азиз, 150 сомон может бошад ё ки 48 нишондодарӣ нест. евро 12.8. боқи сарбаланду обод бошен. худованд ҳар як шуморо нигаҳбон боша. бачаҳои чай ҷон, лайка фаромӯш накунед. ҳатман лайка бачақед ва подписатсия кунед. раҳмат барои дастгиритон.